корхонаи муштараки тоҷикистону узбекистон талко крантас дар ҳудуди корхонаи воҳиди давлатии ширкати алюмини тоҷик моҳи сентябри соли 2018 таъсис ёфта дар муҳлати қариб 7 моҳи фаъолият ба дастовардҳои назаррас ноил гардид. ширкати алюмини тоҷик барои таъсиси ҷойҳои нави корӣ, зиёд намудани иқтидор ва бо сифати баланд ба анҷом расонидани васлу насби техникаҳои махсус ҳамкориҳоро бо корхонаҳои бонуфузи мошинсозии ҷумҳурии узбекистон ва ширкатҳои маъруфи ҷумҳурии мардумии чин ба роҳ мондааст. дар марҳилаи аввал қисматҳои автомобилҳои боркаши истеҳсоли ширкатҳои хитоӣ ворид гардид ва айни ҳол бо ҷалби мутахассисони маҳаллӣ васлу насби онҳо идома дорад. муовини якуми сарвазири мамлакат Давлаталӣ Саид зимни шиносоӣ аз ҷараёни васлу насби техникаҳои боркаши корхона таъкид намуданд, ки сол дар асоси сиёсати муваффақу ояндабинонаи сарони давлатҳо ҳамкориҳои Тоҷикистон бо ҷумҳурии Узбекистон ва ҷумҳурии мардумии Чин дар соҳаҳои муҳим аз ҷумла соҳаи саноат ва сохтмон густариш меёбад. дар соли ҷорӣ 100 нафар мутахассиси ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди корхонаи талко крантас имкон доранд, ки 100 адад мошини боркашро васлу насб кунанд. ҷиҳати ҳамкорӣ экскаваторҳо ва автомобилҳои боркунандаи гуногун тамға бо ширкати хитоии Синамач роҳандозӣ мегардад. андешидани тадбирҳо дар соҳаи саноату сохтмон имкон медиҳад, ки масъалаи воридот ивазкунанда ва ҷалби сармояҳо ба соҳаи саноати кишвар ба таври ҷиддӣ беҳтар карда шавад.